манту ном дорад. Номи и авқот дар байни тоҷикону узбекон бисёр хӯроки номдор аст. албатта вақте ки мантуро бо лаззату бо мазза мепазанд, хӯрданаш бисёр форам аст. дар дохилаш гӯшту пиёзу равғану зираю мурч, хамираш бошад тунук, агар хушрӯ кардагӣ бошад хӯрданаш боз ҳам форамтар аст. бале апаҷон, шумо да иштиҳоитон мантуҳои шумо намедонам ба гӯшти гова ё ба гӯшти гӯспанд некем бисёр болаззат хӯрдестен. маълумае ки кадоме мантура пухтай бисёр ба мазза пухтай. якта саҳначаи ҳаҷвӣ астай, худо раҳмати аловдин кардагиай, кафеда меоя мегӯяд ки манда 99 та манту биёрен. ба официантка мегӯяд намеша, ҳамура 100 та кунем, мегӯяд ки не, мегӯям ту да барзагому мегӯям 100 та манту мехӯрам, манда 99 та биёр басай. шумо ҳам ҳамин мантуҳоро бисёр хушрӯ хӯрдестен. аммо аловдин да ёдум зад, рости гап ай даҳанам қариб ки о рафтесай уже. ҳами чанд намуд бигем авқотое ки монанди манту ҳастай, хонума меган, бо ҳастай авқотое ки монанди манту пилменам кам монандӣ дора, бисёр ба маззаҳай. некем ҳар касам бо вай пухта наметавонад, тайёр карда наметавонад. ана и лали қариб тамом шид, и апам шӯхӣ накардестай. хай ба фикрам вале хай ягон донаша мемона, хай нахоҳамаша бихӯра. апа ҳамаша нахӯяд ки желудка дард мешӣ. хай агар ягон кола пола ягон дору пору дошта бошӣ, пеша ки тайёр ки бо ҳал куна ки ба шав желудка дард нашави. бо надидӣ кола доштай, ошав апаҷон, ошав, ҳадар нашавен, ҳеч ка пештонда нестай, ҳеч ка тай дастон намегирад, ба ҳазур бихӯрен. охе ана ои даҳам рафт мара. ман фикр накардам ки шумо ин қадар гишна бошен, фикр накардам ки шумо ин қадар мантуро нағз мебинен, ки дар ҳақиқат қоил карден. ами ҳамаша мехӯрда боша чи? ой бача ҳамаша хӯрд. ҳа и қандо табзан апа, маладес, қанд табзан, ошча.